духонагаи фурӯшӣ дар рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар якум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. Бо техпаспорт, бо ҳамаи чизу чорааш, бо таъмири зебову замонавӣ фавран фурӯхта мешавад. Потолокҳои хона қариб 4 метрӣ аст. Дӯстони азиз, варианти беҳтаринро аз даст натиҳед. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. Сар мекунем аз суроға. хона дар рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон ҷойгир мебошад. аз ин тараф масҷиди Мехалон, мактаби Ҳотампеве, инҷо худи бозорча ва аз ин тараф поликлиникаи 14. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дохили ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ва худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар якум ошёна ҷойгир аст. мана ҳамин трезаҳо мебошад. дар бино лифт ҳаст, лекин ба шумо лифтам лозим намешавад, чунки хона дар якум ошёна ҷойгир аст. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва дар ин ҷо боз кладовкаам ҳаст. ду хонага кардагиянд бо масоҳати умумии 52,9 метри квадратӣ. ҳамаи хона тёпли пол кардагӣ аз дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин аст, чунки дар назди бино якчандта мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархи хона 750 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия фақат WhatsApp шикор мекунад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. ва агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 097 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.